салом дӯстони ММА ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузошта дар канал обуна шавед ва мо тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон хоҳем кард. дӯстони мо дар Дохистон ба истеҳсоли пойафзолҳои босифат машғуланд ки ба шумо тавсия медиҳем. ҳама пойафзолҳо аз кожа ва замши тоза буда ба стандарт ҷавобгӯ мебошанд ки бо нархи дастрас дилхоҳ пойафзолро фармоиш дода метавонед. доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон ҳаст. барои тамошои пойафзолҳо дар телеграм-канал даромада обуна шавед. силка дар комментария ҳаст ва инчунин метавонед дар ватсаби рӯи экран буда нависед. муҳаммад наимов дар тамринҳои дастаҷамона бо размкорони машҳур аз ҷумла варзишгари амрикоӣ ҷастин дар толори Onyx Sports иштирок дорад ва бо он низ акс гирифтааст. қобили зикр аст ки рӯзҳои наздик набарди навбати размкори мо муҳаммад наимов дар UFC муайян мегардад. бояд гуфт ки муҳаммад наимов 11-3 аз ҷониби размкори брезилиягӣ Филиппе Лима 13-1 дар Арабистони Саудӣ UFC Саудия Арабия бо усули буғӣ мағлуб шуд. Фаридун Нодилов гуфт ки пулҳои аз пирӯзӣ дар гран-приро дар чӣ сарф хоҳад кард. муҳорибаи Фаридун Нодилов дар финали гран-при Эсия дар вазни нимвазн бар зидди Адлан Ибраҳимов 13 декабр дар Эсия 182 баргузор мегардад. Одилов дар бораи чӣ гуна сарф кардани 15 миллион рубл ки Лигаи Эсия ба ғолиби гран-при пардохт мекунад нақл кард. ман пулҳоро оварда ба падарам медиҳам. ӯ қарор медиҳад ки бо онҳо чӣ кор кунем. ман ҳамеша бо ӯ маслиҳат мекунам. падар пулро беҳтар идора мекунад, гуфт Фаридун. Одилов бори охир моҳи декабри соли 2023 бар зидди Михаил Махнаткин дар мусобиқаи Эсия 168 ба қафас баромада буд. ин мубориза ки дар даври сеюм қатъ карда шуд ба фоидаи Фаридун бо нокаути техникӣ ба анҷом расид. Иброҳимов охирон муҳорибаро бар зидди Леонардо Силва дар моҳи марти соли равон дар мусобиқаи Эсия 172 гузаронид. дар ин мусобиқа ки то охир идома ёфт, Атлан бо қарори ҷудогонаи доварон пирӯзӣ ба даст овард. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. то видеоҳои баъдӣ шоду пирӯз бимонед. хайр азизон.